ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 8 март, худтон медонед ки чӣ рӯз аст. имрӯз тамоми модарони дуру наздик ба дара, аз он ҷумла махсусан модарони ғариба ба ин рӯз, яъне ки ба рӯзи модарон табрику таҳниятон мегум, сарбаландӣ ва хонаободӣ тамонатон мекунам. дӯстон, бардорон ва меҳмонони азиз, касоне ки дар канали мо нав омадед, меҳмон бошед, агар якта лайкчора қатъи подписатсия фаромӯш накунед. агар ки боша хонаҳо, мошин, квартира, техникаҳо, дар рақамҳои мо метавонед ки муроҷиат кунед. навори имрӯза фақат квартираҳо аз душанбе аст. хулосаи гап, нарх наво гуногун. қиссаро кӯтоҳ мекунем, мақсад аввалӣ мегзарем ба эълони аввал. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Сомония бардор, аниқтараш дидан ин тарафора. хулоса як ҳуҷра дорад, 42 метри квадратӣ, 590 000 сомонӣ. хоҳишманд ҳастам дӯстон, фикри ақидатон аст дар комментария нависен ва гапҳои баъд дар кор нест. ин нархҳоро ман намемонам айни ҳол. 590 000 сомонӣ. рақамҳои 203 44 44 да. WhatsApp ба ҳамдастии марҳамат метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар ошонаи сеюм аст. ина фаромӯш накунед дӯстон. ремонт боша айни ҳол ака средний дар ҳисоби коробкам гуфтам мешавад, барое ки 100% тайёр нест ки мо ва шумо доим зинда кунем. атаплени ҳастай. ҳаммом ҳоҷатхонаш як аст. кухни алоҳида. треза дорад бо плюси дар кухниш, падабои задагӣ, хулосаи гап кам беш корои мелич ҳам дорад. эълони дуюм мегзарем. квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Сино. 33 да бардоро дар пуштини ҳамин литсея. агар дида бошед. 2 ҳуҷра 65 метри квадратӣ дар ошонаи панҷум. ҳолат састани бениҳоят идеалӣ. люкс кардаги нақс надора. хулоса 835 000 сомонӣ нарх гуфта истодан. ҳуҷҷатҳо ҳама омода аст. рақамҳои WhatsApp-ша мегум то 927 39 39 38. WhatsApp ва ҳам дасти яка марҳамат як муроҷиат кунед, касоне ки агар зуртон бараса. хулоса 2 ҳуҷра дора 65 квадрат. наздикишта чия бардоро? литсей аст. ака шарт нест ки ман бугум мактаб, мағоза ва масҷиди исуси ҳамаш наздик аст. хулоса ин ба шумо аллакай маълум. нарха ба доллар ҳисоб накунем мега. хулосаи гап ки, яъне ки фақат ба сомонӣ 835 000 сомонӣ мети калитои хонаро аз дасти акамон. хулосаи гап ки мегири бардоҷон. ҳамош ба ҳоҷатхона ҷуда, плюс и атаплениям дорад. эълони сеюм мегзирем дӯстон. боз квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар мост аст, дар мости Султони Кабир, дар южни. хулоса 3 ҳуҷра 90 метри квадратия, 3 комнатага бардоро. квадратчам ба назар бигирен, ремонтчам ба назар бигирен. хулоса ҷои ана манзил маконам, яъне ки ба назар бигирен бардоро, яъне ки ҷои зисти. 3 ҳуҷрага 90 квадрат дар ошонаи 11-ум, 1 миллион 98 000 сомонӣ. 917 97 охираш бошад 4 то 5. марҳамат дар WhatsApp яка ба ҳамдастиш муроҷиат кунед. дом ана ҳамин дом аст, дар ошонаи 11-ум қарор дорад. хулоса ҳолат ремонт бениҳоят идеалӣ, тайёр кардаги 2 талиф дорад. дом бошад доми 14 ошонага аст. ҳар ду лифтам кор мекунад. масъалаи обу свет тамоман мушкилӣ нест. хулосаи гап, нархи ин ҳам бошад бо сомонӣ холӣ. ба доллар ҳисоб накунем мега. баъзеҳо барое ки долларш метан, не сомонӣ бите мега. эълони чорум мегзарем. агар ягон нафаҳмо бошад, дар комментария саволотам метавонед ки битен. квартира фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе. ҷимтепа дай бардоро. киҷоя дохил мешавад бига? агар дар ноҳияи Фирдавсия. дар ошонаи сеюм айни ҳол ана ҳамин квартира қарор дорад. бибинед ака. дом бошад ана суратчам ҳаст, тавзи хитом бибинем бардоро. 380 000 сомонӣ, 3 комнатага, 70 метри квадратия. ремонт идеалӣ, марҳамат метавонед ки шумо баъд аз гирифтан даромади зиндагӣ кунед. дом ана ҳамин дом аст, доми сеюшонага мегайра. об свет иҷоди тарафота ҳаст мега ака. ремонт бошад падабой кардагӣ. документҳо ҳама 100%. маршруткаи 41 ва автобуси 27 аз ин тарафо меравад. мағоза ва аптека, масҷид, мактаб ҳамаш яъне ки наздик аст. марҳамат бардорҷоно, рақамҳои гузоштагида метавонед ки шумо занг бизанед. эълони панҷум мегзарем дӯстони азиз. боз квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсия аст. инани дар ноҳияи Фирдавсия. поёни корвон дай. 1 ҳуҷра 36 квадрат
дар чорум ошёна нарх бошад 465,000 сомонӣ. рақамҳои 007 55 90 99 охираш рамад занг бизанед. наздик ба тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ аз он ҷумла мағоза, аптека, беморхона. ин нуқтаҳо дӯстон мушкилӣ нест. ҳамомаш ҷудой, ҳоҷатхона ҷудой. 36 квадрат 465,000 сомонӣ. агар арзанда бошад дӯстон дар комментариё нависен. отоплениям ҳастай. эълони шашум мегзарем дӯстони азиз. агар илоҷ бошам лайкора бизанед, ама аз шумо бардору як лайк фоида мебинам. хулоса гап тамом. обуна шиданам ҳатман фаромӯш накунед. боз квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳ Мансур. як ҳуҷра 35 метри квадратӣ плюс и бардору бо плюс дорад. ина фаромӯш накунед. плюс и 18 метри квадратӣ подвалаш дар ошонаи якум аст. яъне подвалаш ҳам метатун. нарх бошад 359,000 сомонӣ. ин доми 4 ошонага аст. худи ҳамин квартира дар ошонаи аввал қарор дорад. як ҳуҷрами обши ҳамаш 35 квадрат плюс 18 метри квадрати дигар подвалаш. рақамҳои 006 86 96 96 ватсап якадам арамад муроҷиат кунед ёки дастӣ. рақамҳоро добавид кунед. телеграм бошад, агар имон бошад, мисол агар бурай метавонед ки шумо суҳбат кунед. эълони ҳафтум мегзарем. агар ки хато накунам, боз квартира фурӯшид бардору дар ноҳияи Сина. як комната дорад. 35 квадратай 365,000 сомонӣ нарх. ин нархе ки изгуштаи бардору боз муомила ҳатман дорад. ина фаромӯш накунед. рақамҳои 938 31 72 22. ҳолати хона бениҳоят хуб. люкс кардаги хитонхай медонем бардорҷоно. даромада зиндагӣ кардан мешавад. ҳамон ҳоҷатхонаш бошад. як аст аз сабабе ки квадраташ майдатар. дигар читон мефара бардорҷоно. агар ки чунин хонаҳо бошад, квартира, техникаҳо, рақамҳое ки бардору дар боло аст, галочкаи сирх аз худам метавонед ки ба ман муроҷиат кунед дар ватсап ёки имо ёки телеграм. ана мехоҳӣ рафта аз наздик видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. хулоса бардору агар зудтон расам марамад. эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. боз квартира фурӯшӣ дар 7 километр. 7 километр дар бардору дар кӯчаи айнӣ дар ошонаи 19 иборат аз як ҳуҷра 33 метри квадратӣ 390,000 сомонӣ нарх. рақамҳои 751 76 70 70. дасти якада ҳатман муроҷиат кунед касе ки дар ҳамин Тоҷикистон бошад. ҳолати хона бениҳоят хуб. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. аз он ҷумла шифонер, кондитсионер, телевизор, қолин, пардаву холодильник, термекс, бардору стиральни мошина, кухни гарнитур кардаги хулосаи гап ки бардору ремонти хона нав. нарх 390,000 33 квадрат дар 7 километр кӯчаи айнӣ як комнатай. 19 ошонада лифт кор мекунад. ҳуҷҷатҳо омода. эълони ҳам мегзарем. боз квартира фурӯшӣ дӯстон дар Душанбе. ин ҳам дар Фирдавсӣ аст. ина фаромӯш накунед. ҳозир бо домша мебинем. домш бад нест. як комната дорад. дар ошонаи дуюм айни ҳол қарор дорад ҳамин квартира. 475,000 сомонӣ нарх ва рақамҳои 924 02 14. марамад муроҷиат кунед. ҳолати хона бошад дар ҳисоби коробка ҳам мехай. хулосаи гап ки средни кардаги бардору отоплениям дорад. хона дар район наздик, назди донишгоҳ. хулосаи гап ки дар ҷои обод. марамад занг бизанед касоне ки харидор бошад, агар зуртон барасад. эълони даҳам мегзарем дӯстон. боз квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Сина. гипроземда бардору рӯбарӯи мактаби рақами 91 ва рӯбарӯи моҳикаи сетона. як комната 32 метри квадратӣ. рақамҳои 908 97 48 48. бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар гипрозем аст. холодильник, газовая плита бардору, стиральни машина, кондитсионер, телевизор, шкаф, қолина, дигар хулосаи гап тамоми чизи чорае ки дар зиндагии мо лозим аст. нархи хонаро бардору мегум тон ҳатман лайкора бизанед, подписатсия.
419,000 сомонӣ як комната 32 метри квадратӣ аст. рақамҳоро гуфта гузаштем дӯстон. охираш 4848 ватсап ва ҳам дасти яка марҳамат шукрин муроҷиат кунед, ҳуҷҷатош омода. Жалко набоша бизанем бардору лайкора. Хоҳишманд як такта подписатсия кунед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. боша агар квартира техникаҳо аз Душанбе ё ки дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистони хидматбардору аз наздик рафта видеонавор мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. худоён ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо.